Салом. Ахбори имрӯзро ман, Тоҳири Сафар, аз студияи Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага тақдим мекунам. Дар ибтидо унвони чанде аз хабару гузоришҳо. Додситонии кулли Тоҷикистон ба зидди се ширкат, ки тоҷиконро ба кишварҳои арабӣ ба кор мефиристоданд, парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. Дар Тоҷикистон ба занон 10 миллион доллар медиҳанд, то ки ширкатҳои истеҳсолӣ бисозанд ва барои мардум ҷойҳои корӣ муҳайё кунанд. Камтар маблағ дастгирӣ шавад, мо як корхонаи коркарди мева ташкил кардаем, ин меваи коркард карда, дигар давлатҳо содирот карда, обрӯи Тоҷикистонро мебардорем. Гурӯҳи овозхонҳои осетинӣ, ки дар чаҳорчӯби рӯзҳои фарҳангии Русия ба Тоҷикистон омаданд, мегӯянд, онҳоро мисли президент истиқбол гирифтанд. Тафсили хабарҳо. Ба дунболи гузоришҳо дар бораи истисмори шаҳрвандони Тоҷикистон дар Арабистони Саудӣ, Додситонии кул эълон кард, ба зидди се ширкат, ки шаҳрвандони тоҷикро ба кишварҳои арабӣ ба кор мефиристоданд, парванда боз кардааст. Додситонӣ мегӯяд, бо айби ин ширкатҳо чандин шаҳрванди тоҷик дар кишварҳои Ховари Миёна азобу уқубат кашиданд. Мирзонабӣ Холиқзод дар ин бора ҷузъиёти бештар дорад. Додситонии кулли Тоҷикистон дар нисбати се ширкати хусусие, ки аслан барои ҷалби ҷавонон ва шаҳрвандони Тоҷикистон ба Арабистони Саудӣ машғул буданд, парвандаи ҷиноӣ боз кард. Додситонии кулли Тоҷикистон рӯзи 26 сентябр ба Радиои Озодӣ гуфт, ин ширкатҳо шаҳрвандони Тоҷикистон ба Арабистони Саудӣ ҷалб мекунад, вале онҳо ба корҳои дигар машғул шуда ва дар натиҷа мавриди азияту озор қарор мегирифтаанд. Дафтари матбуоти додситонӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки тафтишоти парвандаҳои ҷиноятӣ бар зидди масъулини ширкатҳои Ҷамол 2012, Имкон 2015 ва Абдулкарим идома дорад. Додситонӣ мегӯяд, ин ширкатҳо соли 2016 ва нимаи аввали имсол чандин нафар, аз ҷумла ду занро, барои кор ба Арабистони Саудӣ фиристоданд ва онҳо дар хонаи кордиҳанда истисмор шуданд ва пули худро ҳам нагирифтаанд. Додситонӣ мегӯяд, афроде ки бар зидди онҳо парванда боз шудааст, ба хариду фурӯши инсон, истисмор ва водор кардан ба ғуломӣ муттаҳам мешаванд. Маълум нест, ки чӣ қадар аз шаҳрвандони Тоҷикистон айни замон дар Арабистони Саудӣ кор мекунанд. Хадамоти муҳоҷират мегӯяд, азбаски бисёриҳо ба кишварҳои арабӣ ғайриқонунӣ ба кор мераванд, маълум кардани теъдоди муҳоҷирони кории тоҷик дар он кишварҳо мушкил аст. Аммо бино ба гузоришҳои ғайрирасмӣ, солҳои охир беш аз 200 зани аз 18 то 30 солаи тоҷикро ба кишварҳои хориҷӣ, бахусус кишварҳои арабӣ бурда, ба ҳайси каниз ё барда истифода бурдаанд. Танҳо дар 2 моҳи охир ду зани тоҷик ба Радиои Озодӣ аз сарнавишти талхи худ дар Арабистони Саудӣ нақлу қиссаҳо карданд. Шикояти онҳо иборат аз ин аст, ки дар Арабистони Саудӣ ҳангоми ба кор ҷалб шудан мавриди азияту озор қарор мегирифтанд, маоши кам дарёфт мекарданд ва соатҳои дароз ба кор ҷалб мешуданд. Мирзонабӣ Холиқзод, Мулло Раҷаби Юсуфӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе. Як ронандаи мусофирбар аз ноҳияи Ваҳдат, ки бо кори хайраш дар пойтахти Тоҷикистон шӯҳрат ёфт, ҳоло ба хайри дигарон муҳтоҷ шудааст. Хуҷамурод Ҳалимов, ки як замон рӯзҳои ҷумъа мусофиронашро ройгон аз як гӯшаи Душанбе ба дигараш мебурд, ҳоло дигар ин корро карда наметавонад. Чаро, ҳамроҳ дар ин гузориш мебинем. Хуҷамурод дар хатсайри 8 мусофиркашӣ мекард. Ӯ дар Душанбе бо он ки ҳар ҷумъа ба хотири савоб мусофиронро ройгон ба манзил мерасонд, ном баровард. Ӯ барои анҷоми кори хайр ҳар рӯзи ҷумъа 50 литр солярка ҷудо карда, аз соати 6 субҳ то 8 бегоҳ тибқи реҷаи маъмулӣ мусофиркашӣ мекард. Хуҷамурод қаҳрамони яке аз гузоришҳои Радиои Озодӣ буд ва аз амали хайрхоҳонаи ӯ тавсиф шуд. Моҳи март ҳодисае ба вуқӯъ пайваст, ки дасти ӯро аз хайрот кӯтаҳ кард ва худ низ ба сафи эҳтиёҷмандон пайваст. Рара бурда гузаштан шудем, ай боло мошин, ай мошин афгон буромад, ҳам болои мо ҳай карда, дигар илоҷ наёфт, қариб моро мезад. Ҳамонҷо ман намедонам, тарсидам. Духтурон мегӯянд, стресс, сильнейший стресс мозга мегӯянд. Дасти чапу пои чапам кор намекунад. Зинда монданашро ҳам ӯ подоши хайри дар гузашта анҷом додааш медонад. Вай гуфт, шояд дуои бархе мусофирон, ки дар рӯзҳои ҷумъа бар ивази маблағ аз Худо барояш дарозумрӣ мехостанд, мустаҷоб шуда бошад, зеро духтурон ба зинда мондани вай умед надоштанд. Ӯ мегӯяд, духтурон гуфтанд, дар чунин ҳолат аз 100 танҳо 3 нафар метавонист зинда монад. Некӣ кун, нағз кун мегӯянд, бо Худо таоло мегардонад. Мумкин ҳам хушда бошад. Ин кор Худо. Лекин ман ҳозирам, агар чӣ мекунам, агар ман нақш дорам, ман барои Оллоҳ бо хизмат мекунам, албатта. Ҳоло Хуҷамурод тамоми рӯзашро дар суҳбат бо дӯстонаш сипарӣ мекунад. Рондани мошин барояш қатъиян манъ аст. Ноновари хона ҳам акнун Дилбар Юнусова, ҳамсари ӯст, ки дар бозор савдо мекунад. Хуҷамурод мегӯяд, талошҳои ӯ барои гирифтани кӯмакпулӣ аз мақомоти дахлдор бенатиҷа будааст, зеро онҳо бо вуҷуди варақаи тиббӣ ба маъюб будани вай шубҳа доранд. Маъюба мега, бардошта мебиёрам, насли хата мега. Об метиҳам, мисол, авқот метиҳам, мега. Вай маъюб, мисол, дараҷаи як ай вай. Ҳатто дараҷаи ду, дараҷаи се аст. Гуфтам, дига ман гуфтам, ман ҳай карда метавонам, ба ҳисоби шумо мошина карда метавонам ман. Хаб бура мега, чаршафурӯшӣ кун мега, охир мега. Ин ронанда, ки ҳамеша дар хизмати мардум буд ва талош мекард ба ниёзмандон дасти кӯмак дароз кунад, ҳоло дар илоҷи дарди худ ночор мондааст. Зиқ мешавам, мисол. Ман бояд кор кунам, ман бояд хизмат кунам, ман бояд халқда. Хуҷамурод 53 сол дорад ва соҳиби 4 фарзанд аст. Духтурон ӯро умедвор мекунанд, ки имкони дубора ба сари чамбари мошин нишастан вуҷуд дорад, аммо табобат вақт ва пули зиёд мехоҳад. Пуле, ки ҳамсари Хуҷамурод наметавонад бо майдафурӯшӣ дар бозор ба даст орад. Баъд аз моҷаро дар як маркази тиҷоратии Москав, гурӯҳе аз муҳоҷирони тоҷик мегӯянд, мақомоти Русия ба онҳо иҷозаи кор намедиҳанд. Айни замон даҳо нафар аз муҳоҷирони аробакаш аз ҳаққи кор дар маркази Люблино маҳрум шуданд ва бекор монданд. Яке аз ин муҳоҷирон рӯзи 26 сентябр ба Радиои Озодӣ видеоеро фиристод, ки нишон медиҳад, баъзе аз аробакашон пушти дари маркази тиҷоратӣ мунтазири иҷозаи вуруд ҳастанд. Сафорати Тоҷикистон мегӯяд, қазияро пайгирӣ дорад. Баъди латукӯби бераҳмонаи як муҳоҷири тоҷик аз тарафи посбонони маркази Люблино, садҳо нафар аз коргарони тоҷик бо талаби ҷазо додани гунаҳкорон дар назди бозор тазоҳурот карданд ва даҳо нафарашон ҳам боздошт шуданд. Кӯмаки муҳоҷирони тоҷики Русия ба мусалмонони паноҳандаи Мянма дар Бангладеш расид. Мо дар ин бора фардо, рӯзи чоршанбе, гузориш дорем, ки онро дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаи мо дар Ютуб бихонед ва тамошо кунед. Барномаро идома медиҳем. Бенямин Нетаняҳу, нахуствазири Исроил, ҳамлаи маргбори як фаластинӣ дар як шаҳраки яҳудинишинро маҳкум кард. Дар ин ҳамла дар рӯзи 26 сентябр се нафар, аз ҷумла як маъмури 20-солаи пулиси Исроил, кушта шуд. Баъд аз тирандозӣ маҳалли ҳодисаро муҳосира карданд ва хешовандони ҳамлавар аз ҳаққи кор дар Исроил маҳрум шуданд. Рӯзи 26 сентябр як фаластинӣ бо тирандозӣ ба сӯи маъмурони амниятии Исроил дар шаҳраки Ҳар-Адар дар канораи ғарби руди Урдун се нафарро кушт. Ба гуфтаи мақомоти Исроил, дар ҳамла як нафари дигар маҷрӯҳ шудааст ва фаластинии мусаллаҳро дар ҳамлаи ҷавобӣ куштанд. Ба гуфтаи мақомоти интизомӣ, марди ҳамлавар бо гурӯҳе аз коргарони фаластинӣ ба маҳаллаи яҳудинишин омадааст. Вақти тақозои санад аз ӯ дар даромадгоҳи маҳалла, фарди мусаллаҳ туфангчаашро кашида ба сӯи посбонону пулис тир андохтааст. Дар баёнияи мақомот омадааст, ки фарди мусаллаҳи 37-сола сокини рӯстои Байтсурик, воқеъ дар наздикии маҳаллаи яҳудинишин буд ва иҷозаномаи кор дар Исроилро ҳам доштааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар кишвар, ки занон ба тиҷорати хурдумиёна бисёр машғуланд, қарор аст ба зудӣ тарҳи чанд миллион долларӣ барои кӯмак ба занон шурӯъ шавад. Як муассисаи байналмилалии молӣ гуфт, мехоҳад ба занони тоҷик 10 миллион доллар кӯмак кунад, то онҳо ширкатҳои бештар боз кунанд ва ҷойҳои кории нав биёфаранд. Дар ин бора Шодмон Ятим гузориш медиҳад. Ҷои корӣ ташкил кардам, аҳолиро бо молу маҳсулоти ватанӣ таъмин намуда истодам, занонро бо ҷои кор. Нодира Мумиҷонова аз ноҳияи Ашти вилояти Суғд дар 4 сол барои 10 зани деҳотӣ коргоҳи духти либоси мактабӣ бунёд карда, аз ҳисоби ин шуғл дасти кам зиндагии 10 хонаводаро таъмин месозад ва мехоҳад тиҷорати худро бузургтар карда, маҳсулоти содиротӣ тавлид кунад. Ман мехоҳам як корхонаи коркарди мева бо таъсиси зиёда аз 50 нафар ҷои корӣ, чунки мо мева дорем, занои мутахассисои ҳамин соҳа дорем, камтар маблағ дастгирӣ шавад, мо як корхонаи коркарди мева ташкил кардаем, ин меваи коркард карда, дигар давлатҳо содирот карда, обрӯи Тоҷикистонро мебардорем. Эҳтимол дорад, ин орзуи Нодира Мумиҷонова бо кӯмаки молии ҳукумати Швейтсария иҷро шавад. Бо ин ният ӯ ба Душанбе омадааст. 25 сентябр дар Душанбе маросими муаррифии оғози тарҳи бонувони соҳибкори Тоҷикистони Бонки Аврупоӣ босозӣ ва рушд муаррифӣ шуд, ки қасд дорад бо ихтисоси 10 миллион доллари ҳукумати Швейтсария тиҷорати занҳои тоҷирро тавсия бахшад. Дар ин маросим таъкид шуд, ки ин маблағи қарзӣ бо имтиёз аст ва ҳар соҳибкорзан бидуни мушкили ҷиддӣ метавонад аз суди тиҷорати худ маблағҳои қарзиро баргардонад. Тоҷикистон 17-ҳумин кишвари узви ин ниҳоди байналмилалии молӣ аст, ки дар он барномаи бонувони соҳибкор мавриди иҷро қарор мегирад. Ҳудуди 42% бонувони Тоҷикистон ба худкифо будан талош доранд ва қарзҳои Бонки Аврупоии рушд метавонад дар ин замина ба онҳо кӯмаки ҷиддӣ расонад. Қарзҳо асосан тавассути ду ниҳоди бонкӣ, Эсхата ва Имон Интернешнл, ҷудо карда мешаванд ва ҳамаи онҳо бо имтиёз ҳастанд. Пажӯҳишҳои мо собит карданд, ки дар Тоҷикистон ширкатҳои раҳбарашон зан дар дастрасӣ ба манобеи қарзӣ бо монеаҳои зиёде рӯбарӯ мешаванд. Feedback and then make contact with us so we can then help them to grow their businesses further. Ба гуфтаи мақомоти тоҷик, дар 5 соли ахир бонкҳои кишвар ба беш аз 64 ҳазор зани соҳибкори тоҷик ба маблағи ҳудуди 6 миллиард сомонӣ қарз додаанд. Ҳукумати ҷумҳурӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушди Тоҷикистон ба масъалаи дастгирии давлатии занон ва ташаббусҳои созандаи онҳо манфиатдор буда, пайгирона кӯшиш менамояд, ки ин нерӯи бузургро барои рушди устувори кишвар ва корҳои ободониву созандагӣ пурра истифода барад. Аз ҷумла фонд соли ҷорӣ 21 лоиҳаи бонувони соҳибкориро ба маблағи 12 миллион сомонӣ дастгирӣ намудааст, ки нисбат ба соли гузашта 9 лоиҳа зиёд шудааст. Дар ҳамин ҳол иқтисодони тоҷик мегӯянд, ки ҳарчанд бонувони Тоҷикистон ба далели ба муҳоҷирати корӣ рафтани бахши қобили мулоҳизаи мардон вориди тиҷорат шудаанд, аммо таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки соҳибкории занҳо ҳамчунон дар сатҳи корхонаҳои хурду миёна боқӣ монда. То ҳол дар Тоҷикистон тоҷирзане пайдо нашудааст, ки тиҷорати бузург дошта бошаду исмаш дар хориҷи кишвар матраҳ шудааст. Ҳоло саҳми занон дар иқтисоди Тоҷикистон 21 дарсадро ташкил медиҳад, ки дар бахшҳои мухталиф ба соҳибкорӣ машғул ҳастанд. Дар баробари Нодира ҳудуди 80 зани соҳибкор барои иштирок ва дарёфти ин гуна қарзҳо ба ин ҷо омада буданд. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе. Дар Дубай як таксиеро намоиш доданд, ки мумкин аст солҳои наздик шуморо зуд ба ҷои лозимӣ бирасонад. Таксӣ шабеҳи чархбол аст ва ронанда ҳам надорад. Барои даъвати таксӣ кофист ба телефони мобилатон чанд ангушт бизанед ва он ба назди хонаатон ҳозир мешавад. Каюмарсиятҳо гузориш медиҳад. Рӯзи душанбе дар чорчӯби барномаи инноватсионии Имороти Муттаҳидаи Араб дар Дубай озмоиши аввалин таксии ҳавоии бидуни сарнишин сурат гирифт. Ин ҷиҳозро ширкати олмонии Волокоптер тавлид намудааст, ки аслан чархболи бидуни сарнишин буда, дар дохили он ду мусофир ҷой мегиранд. Дар озмоиши рӯзи 25 сентябр таксии бидуни мусофир ба ҳаво хест. Феълан ин таксӣ имкон дорад, ки бидуни назорат аз берун 30 дақиқа парвоз кунад ва дар ҳолати аз кор баромадани муҳаррикҳояш бо аккумуляторҳои эҳтиётӣ ва ҳатто ду парашют таъмин аст. Ҳоло ба фикрам, мо ба нуқтаи таърихӣ расидем. Мо воқеан дар лаҳзаи оғози раванде қарор дорем, ки дар давоми тахминан 5 сол такмил хоҳад ёфт. Дар ин муддат мо бояд кори зиёдеро аз нуқтаи назари фановарӣ ва ғайра анҷом диҳем. Мо наметавонем ҳаёти мардумро дар хатар гузорем. Мо бояд 100% мутмаин бошем, ки ҳар тақозои фаннӣ иҷро шудааст. Волокоптер бо даҳҳо ширкати амрикоиву аврупоӣ барои тавлиди як василаи нави нақлиётии шаҳрӣ сабқат дорад. Ширкати Airbus тасмим дорад, ки таксии ҳавоиро дар соли 2020 ба истифода супорад. Ҳамин гуна ширкати азими Китти Ҳок, Гугл ва Убер ҳам дар пайи тавлиди василаҳои нави нақлиётӣ ҳастанд. Волокоптер ҳам аз нуқтаи назари фаннӣ ва ҳам аз таъмини барқ чанд василаи иловагӣ дорад. Дар амал ҳар яке аз ҷузвҳои муҳим дар ҳоли ҳозир аз кор баромадан бо василаи эҳтиётӣ иваз карда мешаванд ва волокоптер парвозашро бидуни кадом мушкиле идома медиҳад. Имороти Муттаҳидаи Араб саъй дорад, ки ҳамчун як маркази инноватсионии минтақа зуҳур намояд. Ин кишвар аввалин мамлакати арабӣ аст, ки хатти метрои бидуни сарнишинро муаррифӣ намуда, мақсад дорад дар соли 2021 ба Миррих киштии кайҳонӣ фиристад. Дар Тоҷикистон рӯзҳои фарҳангии Русия идома дорад. Барномаҳои фарҳангӣ аз рӯзи 24 сентябр дар Душанбе шурӯъ шуд ва дар шаҳрҳои бузурги дигари Тоҷикистон идома меёбанд. Ҳунармандони осетинӣ аз Русия рӯзи 25 сентябр дар маркази Хатлон буданд ва гузорише, ки ҳоло мебинем, дар ҳамин бора аст. Қафқоз дар саҳнаи театри ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Қурғонтеппа бо дилошӯбиву рангобарангии фарҳангии худ ҷилвагар шуд. Гурӯҳи ҳунарии рақсии Алан дар чаҳорчӯби рӯзҳои фарҳанги Русия дар Тоҷикистон ба вилояти Хатлон сафар кард. Руслан Тедевр, раҳбари ансамбли Алан, ки ҷомаи зардузӣ ва тоқии тоҷикӣ ҳадя гирифт, истиқболашон дар шаҳри Қурғонтеппаро як ҳодисаи ҳайратовар номид. Нас так приняли великолепно. И спасибо большое вам всем, Таджикистан, в этом районе. Истиқболи хуб буд. Рақсҳои ҷанубии Русия осетиниро ба намоиш гузоштем, ки фикр мекунам хуб пазируфтанд. Ростӣ мехоҳем барои чанд рӯзи дигар ин ҷо бимонем, чун меҳмоннавозии бисёр хуб буд, мисле ки президентро пешвоз мегиранд. Президент за нами идет. И спасибо вам большое. Ва шунавандаи арҷманд, бинандаи арҷманд, ахбори аз ин ҳам бештарро дар вебсайти мо бихонед ва дар саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбук ва ҳам замимаи махсуси Радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ. Сипос, ки бо мо будед. Рафтем. Рафтем.